дар идомаи гуфторҳои радиои Хатлон тақдими шумост барномаи инъикос. чун дигар барномаҳои қаблии инъикос, дар ин барнома ҳам аз талошҳои коҳиши сигор ва зарари он ба саломатии инсон сухан хоҳем гуфт. салом шунавандагони гиромӣ ва ҳаводорони барномаҳои радиои Хатлон. чанд талоше дар мавриди маҳдуд кардани истифодаи маҳсулоти тамоку дар Тоҷикистон. зарари тамоку дар тамоми ҷаҳон баррасӣ мешавад, вале дар барномаи инъикос бештар дар мавриди истифодаи тамоку дар Тоҷикистон ва талошҳо барои коҳиши он суҳбат мекунем. зарари тамоку ба саломатии инсонро дар барномаи навбатӣ мешунавед. ҳамзамон дар бораи кальён ки дар миёни мардум кальён ё чилим гуфта мешавад суҳбат мекунем. ноз ки аз баргҳои тамоку омода мешавад ба саломатӣ зарар дорад. бояд дар мавриди зарари ноз низ бигӯем. тибқи қарори судӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ширкатҳои калони истеҳсол ва арзакунандаи тамоку ба бозор муаззаф шуданд ки реклама ё огоҳии ислоҳкунандаро дар воситаҳои ахбори омма нашр кунанд. аз 26 ноябри соли ҷорӣ ширкатҳои тавлидкунандаи тамоку вазифадор шуданд ки дар бораи зарар аз тамоку дар ширкатҳои телевизионӣ ва расонаҳои хабарӣ маълумоти аниқ диҳанд. хусусан онҳо бояд зарари тамокуро ба мардум бифаҳмонанд. тибқи гузоришҳои хабаргузориҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, чанд ширкати истеҳсолкунандаи тамоку дар бораи зарари маҳсулоти тамоку хусусан сигор дар телевизионҳо дар ҳаҷми 30 дақиқаӣ гузориш доданд. истеҳсол ва истифодаи тамоку дар Амрико кишварҳои мавриди нигаронӣ гуфта мешавад. ҳатто шумораи ноболиғоне ки ба тамоку зиндагӣ мекунанд дар он ҷо сабт шудааст. дар Тоҷикистон низ барои маҳдуд кардани зарари сигор аз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар пешниҳод расида буд ки бояд истифодаи сигор маҳдуд карда мешуд. фурӯши маҳсулоти тамоку дар назди муассисаҳои таълимӣ, фарҳангию динӣ ва меҳмонхонаҳои саросари Тоҷикистон манъ шуд. сигоркашҳо наметавонанд дар наздикӣ то 100 метр ба ин муассисаҳо сигор фурӯшанд ё дуд диҳанд. онҳо наметавонанд дар чунин ҷойҳои ҷамъиятӣ аз кальён ва нос истифода кунанд. маҳдудияти истифодаи тамоку бар асоси қонуни нав дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку дар Тоҷикистон ки ахиран аз ҷониби вакилони парлумон ва тасвиб расид, роҳандозӣ шудааст ва бояд аз ҷониби президенти кишвар имзо шавад. ҳарчанд тамоку ба саломатии инсон зарар дорад ва дар қуттиҳояш навишта шудааст, вале ширкатҳои ба истифодаи навиштаҷоти таблиғотӣ дар борпеши он ки тамъи тамокуро ба меваҳо шабоҳат медиҳад ва ё ибораҳои дорои ками миқдори қадрон, камзарар, сабук, хеле сабук, экстра ва ултра бар асоси қонуни нав манъ мешавад. дар ҳамин самт коршиносону таҳлилгарон дар мавриди маҳдуд кардани истеъмоли сигор назарҳои худро баён карданд. Илҳом Абидов, раиси иҷроияи иттифоқи истеъмолкунандагони Тоҷикистон, дар суҳбат ба барномаи инъикоси радиои Хатлон дар мавриди қонуне ки дар парлумон баррасӣ шуд маълумоти бештар дод. дар ҳамин редаксияи нави қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку, дар он ҷо мафҳуми маҳсулоти тамоку оварда шудааст ки ба ҳамон маҳсулоти тамоку ҳам сигор, ҳам нос, ҳам чилим ва ҳам сигорҳои электронӣ ворид карда шудааст. яъне мо вақте ки тамоку мегӯем, дар зери мафҳуми ин тамоку ҳамин чор гӯем ки намуди тамокуе ки ман ҳозир номбар кардам, инҳоро дар назар дошта шудааст. ҳамаи он гӯем ки маҳдудиятҳое ки ҷорӣ карда мешаванд бати ҳамин чор намуди маҳсулоти тамоку ҷорӣ аст. умуман аз зарари тамоку ин ки баъд ба ворид намудани ҳамин маҳдудиятҳои наве ки дар ҳамин қонуни айни замон дар парлумон қарор дошта пешбинӣ шудааст, мо пас аз оне ки ҳамин қонун аз ҷониби
ҷониби маҷлиси миллӣ, маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имзо меёбад. Пас аз он ки гӯем қувваи қонунӣ мегирад, албатта мо дар нақша дорем ки дар ҳар як минтақаҳои Тоҷикистон чорабиниҳоро гузаронда бошем. ҳадафи иттифоқи истеъмолкунандагони Тоҷикистон ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои истеъмолкунандагон мебошад. Илҳом Абдиев гуфт ки дар маҳсулоти тамоку ҳуқуқи истеъмолкунанда бо сифат ва бехатарӣ кафолат дода намешавад. Барои маҳдуд кардани истеъмоли тамоку корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронем, гуфт мусоҳиби мо. пеш аз ин ки қонун дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку ба парлумон расидааст, таҳқиқоте анҷом дода шуд. пеш аз он ки матни нави қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку ба парлумон ки ба ҳукумат пешниҳод карда шуд, 92.5% сиёсати зидди тамокукашии давлатиро дастгирӣ мекунад ва умуман дар ки назари истеъмолкунандагон муносибатшон вобаста ба чораҳои зидди тамокукашӣ мусбӣ аст. яъне тибқи ҳамин таҳқиқот беш аз 98% пурсидашудагон тарафдори он буданд ки дар ҷойҳои корӣ, дар мактабҳо, дар беморхонаҳо, дар даромадгоҳҳо, дар муассисаҳои хӯроки умумӣ кашидани тамоку яъне сигор ва нос манъ карда шавад. инчунин наздики 96% ҳамин пурсидашудагон тарафдор буданд ки фурӯши сигор ва нос гӯем ки ба шахсони ноболиғ яъне синнашон ба 18 сола норасида манъ карда шавад. фурӯши ҳамин сигору нос бидуни иҷозатнома яъне белитсензия фурӯхта нашавад. муайян кардем ки 92.5% тарафдор буданд қутиҳои зебо яъне пурҷилои сигор аз байн бурда шавад. аз тавре мебинем қутиҳои сигор бениҳоят орои торо дода мешаванд, дар он сурати гул, сурати шоколад, ҳар як чизое ҷой дода мешаванд ки ин чизо беос гӯем ки диққати ҷавононро ҷалб мекунад. 94.5% пурсидашудагон тарафдор буданд ки дар ҳамон қутиҳои сигор тасвирҳои даҳшатнок яъне натиҷаҳое ки ҳамин гӯем тамокукашӣ ба он оварда мерасонад, дар ҳамонҷо акси ҳамонҳо ҷой дода шавад. аз ҳамон ҷумлаи тамокукашон 90.3% онҳо мехоҳанд ки аз тамокукашӣ даст кашанд. маҳсулоти тамоку танҳо сигор нест, носу чилим ва сигорҳои сунъӣ низ ворид мешаванд. дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон истеъмоли нос дар миёни мардҳо бештар мушоҳида мешавад, ҳарчанд зарари зиёде ба саломатӣ дорад. ҳаким Кучаров гуфт, дар як соли охир зиёда аз 100 мулоқоту вохӯриҳоро дар мавриди зарари маҳсулоти тамоку миёни мардум баргузор намудем. маводи нос ки имрӯз мардум истифода мебаранд, аз нуқтаи назари тиб ягон манфиати ба инсон надорад ба ҷуз зиён. агар таркиби хеле ҳамин носа мисол нигоҳ кунем, аз чиё иборат аст? ӯ чизое ҳаст ки ягон ҷиҳатҳои фоидаовар барои саломатии инсон дар ӯ мавҷуд нест. ин як одатест. як одатест ки вақте ки одам як ё ду маротиба худ баъд мефаҳмад ки ҳамин зиён дорад ба ҳама узвҳои бадан, сар карда аз ҳамон даҳон ки чӣ хел ба пӯсиши дандонҳо, ба мисол таъсири манфӣ ба узвҳои ҳозима, ба меъдаву рӯда ва баъдан ба узвҳои асаб, ҳамино ки вай мекунанд, худ инсон ҳамеро дар муддати пас аз истифодаи бигем ки нос ина ҳис мекунад. дар мавриди нос гуфтем ки зарар дорад. пизишкон мегӯянд ки ба асаб, решаҳои дандон ва билохира ба бемории саратон мерасонад. носро дар осиёи миёна бештар истифода мебаранд. дар тоҷикистон дар ноҳияи панҷакент ва ноҳияи дӯстӣ истифода мешавад. раҳим бобуев, сардори раёсати кишоварзии ноҳияи дӯстӣ гуфт, соли ҷорӣ дар ноҳия 74 гектар замини тамоку киш шудааст ва дар соли 2016 35 гектарро ташкил медод. аз тамоку бо истифодаи оҳак, хокистари чӯби бед нос омода мекунанд. носе ки омода мешавад дар дохил ва ба хориҷ содирот мешавад, вале ба назар мерасад ки дар омода карданаш оддитарин қоидаҳои санитарӣ риоя намешавад. агар шумо носию сигорӣ ҳастед, ҳамин ҳоло аз истифодааш даст кашед. бо пули гарон дар тарабхонаҳо чилимро дуд дода саломатиятонро дар хатар нагузоред. зиндагии хуб ва солим насибатон.
سومیون عزتمند، این بود برنامه اینیکوس که از رادیوی خاطلون شنیدید. خدمت شما بودم. مشرب یالویدین. خیر.